ما در دورت بگردم که شبها ناله کردم، نخفتی در برام بودی که ما آسوده گردم. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی، ما در دردت به جونم پای ما دادی جوانی. آی کسی جای تو را هرگز نگیره. ассалому алайкум тамошобинони азиз, имрӯз пеш аз видеомо насар кардан ман барои шумо апай фотимаҷона аз шаҳри Турсия шинос мекунам ки и хели реклама тамошобино, и хели приложение, и хели вибре ки имрӯз баҳри шумо мекуна апай Фотима. ма якум бора дидестам. апай Фотима фабрикаи хича дорад дар шаҳри Турсия ва он куртаву он ҳиҷобу он рӯймолҳое ки шумо дар рӯи экран дида истодаен барои шумо бепул, яъне насия рӯӣ мекунатона. дар кадом шаҳре ки набошен шумо дар болош пул мемонен, чӣ кор мекунен, бизнеси худтона дорен ё ки шумо магазин дорен, шумо дар оптон рӯӣ мекуна, и интихоби шумоя. шумо дар рӯӣ мекуна, шумо пешакӣ бепул рӯйтон мекуна, шумо мефурӯшен, баъдан шумо пули бори апай Фотимаро равона мекунену фоидаи ки шумо аз либосҳое ки апай Фотимаҷон шумо дар рӯӣ кардагӣ буд, фоидаша дар кошелёки худтон мемонен. и шанси беҳтарина аз даст натиҳен. бовар кунен, ма якумин бор ихели занеро ки дидам ки дилш бигем ки як дунё барин калону анам халин приложения баҳри занҳои тоҷика дестай. танҳо барои занҳо хоҳиш мекунем, илтимос, мардҳо нанависен, танҳо барои занҳо. номерое ки дар рӯи экран мебинен номерои апай Фотимаҳай, бинависен, худтона шинос кунен, дар кадом шаҳр зиндагӣ мекунен, оптон дар кораятона, чӣ хел дар кораятона, бо подробности, бо хубтар нақстар апай Фотима барои шумо беҳтар мефаҳмонанд. куҷое ки набоша, мегӯм, куҷое ки набоша равонатон мекунанд. бор бо диққат бошен, бор агар зиёдӣ кард шумо аз садкаша метонен ки ё ки шумо аз уҳдаш набаромаден, фурӯхта натонистен, метонен ки обратно апай Фотимада бороша рӯӣ кунен. анам хел тамошобинони азиз, умедворум ки ҳамаи шумо занҳои азизи меҳрубонда маҳқул шид ва апай Фотима смсҳои ҳар яки шуморо дар ватсапи худаш интизорай. тамошобинони азиз, агар занҳои азизи меҳрубон, агар шумо ягон хоҳишҳои худтона дорен ё ки ягон идеяҳои худтона дорен, метонен ки апай Фотимаҷон да муроҷиат кунен дар ватсапшон, пешниҳодотона гавзанен, ягон тиҷорати худтона дорен, ягон маслиҳату ягон чизи дигар мехоҳен фаҳмидан, пурратар саволҳои худтона, чӣ саволе ки дорен, метонен подробности по порядку апай Фотимаҷон да савол тиҳен, ҳама саволҳои шумо да ҷавоб метиҳанд. тамошобинони азиз, шав дар хонаи очам будем, саҳар катихони апам омадем, имрӯз даводави конференсия мешава. хулоса подробности конференсияра чӣ хел сар кардам, чӣ хел гузарондам, ҳамаш дар видео мешава, дар канал мешава, тамошо кунем. ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омаден ҳама каса ба канали мо, ба шаҳри Душанбе, ба ватани азизи меҳрубонмон. имрӯз апай Рудоба, апам, мо бо менеҷери компания имрӯз вохӯрӣ дорем. дар гостиницаи Хаят конференсияи мо баргузор мегардад. имрӯз мо зала мебинем, пешакӣ брон карда будем ва як намуд бигем ки мотиватсиони грандиозни конференсия баҳри шумо пешкаш мекунем. ҳамаи видеоҳо дар канал мешаванд, тамошо кунен. умедворум ки шуморам розӣ мешавен, қати мо кор мекунем. действительно кор стоит. бо ҳамин давру замона барои мо занҳо беҳтарин шанса компания Фаберлик пешниҳод кардагиай. ҳамаи шуморо дар командаи худам интизорум. барое ки конференсияи мо беҳтарину хубтарина аҷоибтарин гузара, мо яке аз беҳтарин ҷои зали знаменити Душанбе, гостиница Хаят, зали калони барои мероприятиям хали дора, барои меҳмонҳора брон кардагием. ҳозир медураем, иншоалло ҳайдаронам видеош мекунам ва дар назди гостиница ана ҳамин гуна оби зебо, аҷоибот, манзараи нотакрор. ба фикр ақидаи ман дар меоманд
яке аз шаҳрҳои зеботарин тоҷикистон рафтаеста. нигоҳ кунед, как будто даваи Дубай. ягом камбудӣ надора ватани худмон родной. тамошо кунед, как будто мо вай омадагием оддих дагом тамошо туристо мераванд кунам хеле ҷо омадагием. беҳад хушрӯ, аҷоибот хушрӯ. И дарш ай киҷо бошам ӯ дарша наёфтем. дарша ёвем будроем. я бинен и ова бинен охи тоҷикистон ай ов серай. мошаллоҳ аҷоибот. ай пешаш як рух то мехелем ака. ай соат 11 шида фикрама. Здесь мы можем установить баннер вот здесь, как я вам говорила, мы устанавливаем. Не темно здесь. Вот, Здесь мы темно. тоже можно на сцене, если хотите. У вас, Наталья, проект, вот все. Да, видно. Хорошо. Там золото. Красиво же? Конечно. 100 раз лучше та фотография вышла. Не самое главное. Очень красиво. Вот жалко, что мы вот так не вот. тамошобино одаме ки агар бухоҳа зиндагиша дигаргун кардан, агар бухоҳа ки дар зиндагиш навигарӣ боша, ҳамаи корда успеҳ мекунад. бовар кунед, ой ман наметонум, ама бефара шидам, ман касал шидам, ино ҳамаш боҳна. бовар кунед. ин бегаҳе ки пагош конференсияи мо мешава. ман медонистам ки пага ман аллакай вақт ҷудо карда наметонам барои фарзандам, барое ки ман конференсия дорам, ай сарто бега зайнид мешам. ман ба бегонии рӯз кати апам до каса омадем, кӯдакора да парк гардондем. иҷа бигем беҳад овоз ғалғола бисёрай. ҳозир паркҳои тоҷикистон фақат шабона кор мекунанд, барое ки шаб салқини рӯзона 42-43 градус гармай, дар таво гармай ки уже ба фикрам одамои тоҷикистон ку омӯхта шудагиянд. мо уже да ҳавои хунуки омӯхта кишидагӣ, ҳавои гармида нафас хёл мекунӣ ки нафас нест. хай бо барое ки бачаҳом бисёр хоҳиш карданд ки оча яке ту падарка мебирӣ, хулоса дар ҷа бояд 5 та пуфака агар бикафонӣ любой таинам хеле ай ҳама инай падаркаҳо кадомша ки бихоҳӣ мегирӣ. ҳака барои дили бачаҳома нашикастан меҳнат кардам. мутаассифона 2 та ё 3 та пуфака кафондум, тамом дигарош нашид, барое ки бачаҳом хафа нашаванд. ҳама каруселои ҳама парда шинондум шона, баъд бурдум хона, саракошна шуштум, хоб кардум шона. тамошобинони азиз, умедворум ки ҳамаи шумо да интересния ки конференсияи ман чӣ хел гузашт. от идо ма видео кардагиам, оҳиста оҳиста видеоҳо беҳад бисёра оҳиста оҳиста ҳамаша дар канал мемонум, подробности кӯшиш мекунам ки ҳар рӯз партофтан гирем ки шумоям мегӯем ки шавқтон гум нашавад, тамошо кунен. ҳамаша нақлтон мекунам ки чӣ хел кардам, чӣ кор кардам, дар ин рӯзо ин қаррӯзома дар тоҷикистон чӣ хел гузарондум, вохӯрии мо чӣ хел гузашт, ҳамаша видео кардагиам. ҳамаша тамошо кунен. обязательно подписаться, лайка фаромӯш накунен. тамошобинони азиз, ассалому алайкум. хушомаден ҳама каса ба канали мо. имрӯз 14 июли 2023 сол конференсияи мо соатҳои 12 эълон кардагием. дами момент соат 10 гулои моро ҳозир овардан. тамошобино ин гуло танҳо барои директорҳояй 39 та директор иштирокча. директорои мо бисёранд, бисёришон дар Россия қарор доранд. оби нӯшокӣ дар 2 стол овардам, дина бега овардам. и обора дар холодильник мондан. обо ҳамихе хиннака ки мегӯем хушрӯвак. так обо ана ин гуло барои руководство, менеҷери компания, и гуло барои лидеру, старши лидеру, ҳамино ино бениҳоят бисёранд. и гуло барои консултантҳо, бинем яктаги розаҳои хушрӯвакан қати чеко дода мешаванд. ин обо, ина ин гули дигар. ва боз тамошобинони азиз, дар иҷа инами қадар падаркае ки дар рӯи саҳна шумо мебинед, ҳамаи инами падаркаҳора ман айна мехудам овардагим дар ин коробка. бигем ки хеле падарични коробкагиш тамом шудагӣ буд.
пакети шай, ҳама ино падарканда, ҳар якташ мумкин 20-30 бошад. Ана ин чалаҳо барои директорҳо 12 чала гирифтагима, якта браслет барои директорҳо. ана ҳамин тамошобино, ман ҳоли киртама напӯшидам, киртама овардам да иҷа мондам. ҳоли барвақта корборум бисёр, иншоаллоҳ ки корома тамом кардам ба киртама мепӯшам. зали мо бениҳоят зебо, тоза, хушрӯ. кӯшиш мекунем ки ҳар сол дигар ҳамин гуна чорабиниҳо барои мотиватсия барои командаи хидм кунам. тамошобино, раққосаи ай ансамбли падида омадаистиян. ина духтарои азиз падеҷи як пожелание гавзани нахир дар бораи конференсия. духтаракои азизу меҳрубон, бонувон азизу меҳрубони ман, марҳамат ба группаи мо, ба группаи проектсиян успех, ба группаи саидабону, ба группае ки фахри занҳои тоҷикистон ҳастану номуси занҳои тоҷикистон ҳастанд, ки чанд бехонаро хонадор карданд, чанд модаре ки фарзанди дарманд дошт дасти ёрӣ дароз карданд. марҳамат духтарои азизи меҳрубон ба группаи мо, ба структураи мо. раҳмат апаҷон. кстати ин апаи гулрӯ бердиева ҳастанд, старший директор компания Фаберлик. шиносе тамошобино. номерошона мемонем дар рӯи экран, обязательно нависен. бениҳоят зани хоксор. به سر سایه بمانی کمی کن شادمانی ما در دردت به جونم پای ما دادی جوانی آی کسی جای تو را هرگز نگیرد نگاهم کن دلم آروم بگیرد به پایم داده ای ماه